ноҳияи рӯдакӣ пораест аз сарзамини кӯҳанбунёди тоҷикон ва водиест басо хушманзараи Тоҷикистон. ноҳия ба номи сардафтари адабиёти классик тоҷик Абу Абдуллоҳи Рӯдакӣ гузошта шудааст. марзи ноҳия бо пойтахти мамлакат шаҳри Душанбе пайвандӣ дорад. ноҳияи Рӯдакӣ аз 14 ҷамоати деҳоту шаҳрак иборат аст. албатта чун дигар ноҳияҳои Тоҷикистон, Рӯдакӣ дорои таърихи бой мебошад ки сарчашмаҳои таърихӣ ва бозёфтҳо, кӯшку қалъаҳо далели раднопазире мебошанд. мо дар ин барнома атрофи таърихи ин гӯшаи Тоҷикистонею балки атрофи рушди соҳаҳои гуногун ва аниқтараш соҳаи меъморию шаҳрсозӣ ҳарф мезанем. дар маркази ноҳияи Рӯдакӣ аллакай як миқдор биноҳои хуштарҳи истиқоматии баланд ва бисёр ошёна қомат афрохтанд ки ба ҳусни ноҳия боз ҳам зебоии дигареро зам менамоянд. зиёд шудани шумораи аҳолӣ боис мегардад ки нақшаҳои генералии шаҳру ноҳияҳо тартиб дода шуда бо низоми дуруст ва бо инобатгирии талаботи аҳолӣ биную иншоот сохта шаванд. минтақабандии аҳолӣ бо назардошти ҳама ҷузъҳо бояд ба инобат гирифта шавад то дар оянда зимни зиндагӣ мардум ба мушкилиҳо мувоҷеҳ нагарданд. дар кӯчаҳои Саъди Шерозӣ ва Исмоили Сомонӣ аз ҷониби ширкати сохтмонии ватанӣ бунёди биноҳои баландошёнаи истиқоматӣ дар заминаи тахриб кардани хонаҳои истиқоматӣ ба роҳ монда шудааст. бо сохта шудани биноҳо аллакай намои ин минтақа куллан дигар шудааст. ҷадами майҳан дар ҳудуди ноҳияи Рӯдакӣ якчанд биноҳои истиқоматӣ сохта ба истифода додааст. алахусус дар кӯчаи Саъди Шерозӣ, кӯчаи Исмоили Сомонӣ ки корҳои рангу бори биноҳо ба итмом расида истодааст. ва инчунин ин лоиҳаҳое ки дар пасманзари мо аст, лоиҳаҳои биноҳои истиқоматии нӯҳошона мебошад ки дар тахтхонаи он толори варзишӣ ҷойгир карда шудааст ва дар ошёнаҳои аввали он марказҳои хизматрасонӣ ва савдо ва кинотеатри замонӣ ҳам пешбинӣ карда шудааст. биноҳо бо лифтҳои замонавӣ муҷаҳҳаз мебошад. оби 24-соатаи доимӣ ҳаст. дар таҳкурсии бино асос арматураҳои қутрҳои тибқи лоиҳа гузошта шудааст. ягон камбудӣ аз ҷониби ширкати сохтмонӣ ба лоиҳа дар назар гирифта нашудааст. ҳамаи корҳо тибқи лоиҳа пешрафта истодааст. биное ки мебинем аз ду падез иборат мебошад ва рафти корҳои сохтмонӣ дар сифати аъло мебошад. сохтмони бинои истиқоматии баландошёнаи бисёр ҳуҷҷатдор бо пентхаус ва ҷойгир намудани маркази хизматрасонӣ ва савдо дар ошёнаҳои якуми он дар заминаи бинои фарсудашудаи кӯчаи Саъди Шерозӣ рақами 42 ва кӯчаи ҷавонони шаҳраки Сомониёни ноҳияи Рӯдакӣ аз ҷониби ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди дӯстони бунёдкор идома дорад. бинои истиқоматии баландошона аз 10 ошёна иборат аст ки аз ҷониби ширкати ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди дӯстони бунёдкор сохта шуда истодааст. бинои истиқоматии мо аз тахтхона ва маркази хизматрасонӣ дар ошёнаи якум ва дар ошёнаҳои дигар хонаҳои истиқоматӣ пешбинӣ карда шудааст ки аз як ҳуҷрага ва ду ҳуҷрага иборатанд. масоҳати умумии бинои мо аз 630 метри мураббаъ иборат аст. битон ва арматураҳои мо аз лаборатория мегузарад ва баъд ба истифода дода мешавад. дар навбати аввал ба сифати лоиҳа аҳамияти ҷиддӣ дода шавад ва дар вақти лоиҳакашӣ аввалин дараҷа мустаҳками бино аз ҷиҳати иқтисодӣ камхарҷ бояд пешбинӣ карда шавад. дар ин ҷо айни ҳол 20 нафар сохтмончиҳои ватанӣ кор ва фаъолият карда истоданд. мо дар ошёнаи сеюм қарор дорем ки барои банду баст кардани болопӯши бино
машғул мебошанд. Лоиҳаи сохтмонии ин бино дар соли 2022 ба нақша гирифта шудааст ва сохтмон аз соли 2023 шурӯъ шудааст ва бояд ки дар соли 2024 мо ба итмом расонем. дар ҷамоати деҳоти лоҳури ноҳияи рӯдакӣ мо шоҳиди бунёди бунгоҳи нави тиббӣ гардидем. зеро шароити имрӯзаи бунгоҳе ки дар он духтурон ба мардум хизмат мерасонанд бисёр ваҳим аст. ҳатто дар ин биное ки ҳолати хуб надорад, дар як қисматаш низ як синфхона барои хонандагони муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 141 мавҷуд аст. нозимов давлатмурод бародари шавқат ки дар ин шароити носозгор кор мекунад, аз бунёди бунгоҳи нав хеле хушнуд аст. мо кормандони соҳаи тандурустӣ дар шароити бунгоҳи тиббӣ кор ва фаъолият менамоем ки ҳоло хеле сахт ва ниҳоят ҷойи хавфнок ба назар мерасид. шароити корӣ умуман набуд. бо дастгирии пешвои муаззами миллат муҳтарам эмомалии раҳмон ба мо чунин шароитҳоро муҳайё карда истоданд ки дар бунгоҳи нави замонавӣ хеле ки дида истодед сохтмони нав идома дорад. бунгоҳи саломатии навтаъсиси мо аз 4 утоқи корӣ ва 1 утоқи қабули беморон ва ҳуҷраи ҳаммом иборат мебошад. биное ки ҳозир кор ва фаъолият менамоем ва дар шароити корӣ нест аст. барои ҳамин мо ҳамин бино танқисӣ медоштем. муассисаи давлатии нигоҳдории роҳҳои автомобилгарди ноҳияи рӯдакӣ фаъолияти худро баҳри ноил шудан ба яке аз ҳадафҳои стратегии миллии рушд, баромадан аз бонбасти коммуникатсионӣ ва табдилдиҳии кишвар ба мамлакати транзитӣ, таъмини талабот ба хизматрасониҳои нақлиётӣ равона карда, корҳои муайянеро иҷро намудааст. муассисаи мазкур айни ҳол 268 километр нигоҳдории роҳҳоро ба ӯҳда дорад. дар ноҳияи рӯдакӣ роҳҳо айни замон аз ҳисоби дирексияи сохтмони назди президенти ҷумҳурии тоҷикистон дар роҳи душанбеи рӯдакӣ чорсӯи лоҳур сохтмони роҳ рафта истодааст ки айни ҳол хобондани новаҳои битонӣ ва таҳкурсии роҳ рафта истодааст ва рӯзҳои наздик асфалтпӯш карда ба истифода дода мешавад. бахшида ба 35-солагии استقلالیت دولت جمهوری تاجیکستان طبق امکانیت‌ها سال به سال تا دوره 35 سالگی را ما نقشه داریم که زیاده از 10 کیلومتر راه‌ها رو پر منفعش کنیم و تمام راه‌های در توازن بوده را از تعمیر جاری برآوریم. اینچنین علامت‌های راه نو عوض کرده خطهای افقی کشیده راه‌ها را به حالت خوبی تکنیکی آماده نماییم. роҳҳои аҳамияти байналмилалӣ 18 аз 135 километр, роҳҳои аҳамияти ҷумҳуриявӣ 134 аз 114 километр, роҳҳои аҳамияти маҳаллӣ 115 аз 5 километр, кӯпрукҳо 45 адад бо дарозии 1108 аз 8 метр. омодагӣ ба давраи тирамоҳу зимистон яке аз муҳимтарин бахши фаъолияти муассисаҳои нигоҳдории роҳҳо ба ҳисоб меравад. таҷрибаҳо нишон медиҳад ки агар зимистон каме сартар ояд, мушкилиҳо рӯ мехезанд. ба ин мақсад муассисаи нигоҳдории роҳҳои автомобилгарди ноҳияи рӯдакӣ барои тирамоҳу зимистони солҳои 2023-2024 чӣ омодагӣ дидааст? муассисаи давлатии нигоҳдории роҳҳои автомобилгарди ноҳияи рӯдакӣ тибқи нақша чорабиниҳо дар 9 моҳи сипарӣ шуда зиёда аз 210 километр роҳҳоро аз таъмири ҷорӣ бароварда, аз ҳисоби соҳибкорону ҳисоби муассиса вазорати нақлиёти ҷумҳурии тоҷикистон мақомоти ҷоии ҳокимияти давлатии ноҳияи рӯдакӣ зиёда аз 4 километр 900 метр асфалтпӯш роҳҳо шудааст. вобаста ба захираи зимистони 2023-2024 муассиса
2400 متر کوبی مواد ضد لغزش، 15 تن انگشت، 15 متر کوبی هیزم و سر و لباس کارگران 6000 لیتر سوزشواری ذخیره نموده است. نسبت سال گذشته مؤسسه ما 30 تن علاوگی نمک تکنیکی ذخیره نموده، علاوه 2 عدد تکنیکی راهروبی یعنی برفروبک آماده نمودیم که در زمستان پیش آمد باوری داریم که کمبودی ظاهر نمیکنیم. در مؤسسه 51 عدد تکنیکا و مکانیزم ها موجود می باشد که این هم 25 عدد تکنیکا و 26 عدد مکانیزم ها هستند. در مؤسسه از حساب تکنیکا 23 عدد کارشایم است در حالت کاری قرار دارد. برای زمستان گذرانی 15 عدد سفربر شده است که 15 عدد پر را به حالت کارشایم قرار دارد. حالا که کارهای آبادانی و سازندگی، ساختمان بیناهای تعیناتی گوناگون از جمله بیناهای استقامتی بلندآشیانه و انشاءات اجتماعی تا رفت وسعت گرفته ایستادند، طلبات به مصالح ساختمان زیاد گردیده، حتی یک قسمی آنها تا هنوز از خارج کشور وارد کرده می شوند. بنابراین بنیاد کارخانه‌های استحصالی محصولات ساختمانی در تاجیکستان موافق مقصد و به نفع جامعه خواهد بود. کارهای تعمیر و نگهداری راه‌های اتومبیلگرد از طرف مؤسسه‌ها همه‌روزه ادامه داشته، حالت راه‌ها تحت نظارت دائمی قرار دارد. فعالیت جمعیت سهامی پوشاده محصولات آهن و بتونی ناحیه رودکی و استحصال مساله ساختمانی آهن و بتونی برای ساختن راه و کوپرک‌های اتومبیلگرد و قطارها نگرانیده شده است. با اطلاع سرمهندس کارخانه قهار رجبوف، در کارخانه زیاده از 40 نمود محصولات استحصال می‌گردد. این کارخانه ما اساس کارخانه است که مال محصولات اوید بر راه و کوپرکو تیار میکند. در برابر این ما براه ماندیم استحصال خبرهای آبگذر، استحصال سیمچیب‌های برقی که در حدود 10 متر، 11 متر، 9 متر استحصال میکنیم و زیاده 80 نمود محصول ما تیار میکنیم اوید بر راه و کوپرکو. محصولات آهن بتونی تیار میشود، خبرهای آبگذر یعنی لاتاک ها است، 4-5 نمود لاتاک تیار میشود. خبرهای آبگذر می شود، چارکنجه و گرد استحصال می شود مقصد کارخانه ما. استحصال محصولات رقابت‌پذیر امکان می‌دهد که اقتصادیات کارخانه رشد نماید، نرخ محصولات نسبتاً ارزان گردد و دسترسی برای مردم محلی آسان گردد. فعالیت منتظم چنین کارخانه‌های استحصالی در تطبیق هدف‌های استراتژی و مانند برآمدن از بنبست کمیونیکاسیونی و نقشه‌های سال‌های 2022-2026 همچون سال‌های رشد صنعت عامل مهم پیشرفت مملکت شمرده شده است. ما تیار میکنیم راه‌ها یعنی بالک‌های اوید به کوپرکو که محصولاتی که برای کوپرک استفاده میشوند، بالک‌هایی که درازشون 15 متر، درازش 12 متر استحصال میشود برای رای آهن یا که برای رای اتومبیلگرد. در پیش خود مقصد گذاشتیم که کارخانه را با از این هم با نقصتر و خوبتر با براه مانیم کار کارخانه را و محصولات‌های رقابت‌پذیر را پیشنهاد کنیم به مردم. جمعیت دارای محصولاتش محدود آهنگودازی تاجیکستان با شیار ما از نسل آهنگرانیم و آهن زیر دستان ما گم می‌گردد فعالیتی با ثمر دارد. ارماتور، سیم و چارکنجه پولادی از محصولات اساسی استحصالی کارخانه مذکور به حساب می‌رود. کارخانه ارماتورهای نوع A2 A3 سیم پولادی دیامترشان 5.5 6 6.5 و 8 را استحصال می‌نماید. مثلا ارماتور نوع A3 400 برای استفاده در بناهای استقامتی بلندآشیانه پیش بینی شده است. طور کارمندان کارخانه قید میکنند محصولات آنها در ساحه معماری و شهرسازی تاجیکستان به طور وسیع استفاده برده می شود و در این برابر به کشورهای همسایه انتقال می یابد. جمعیت دارای مسئولیت محدودی آهنگودازی تاجیکستان می باشد. عین حال 148 نفر کارمند کار میکند. از این 148 نفر کارمند 46 نفرش شهروند خارجی
чиниҳо мебошанд, 102 нафараш шаҳрвандони ҷумҳурии Тоҷикистон мебошанд. Корхонам истеҳсол мекунад маҳсулоти сохтмонӣ, мисли арматур, сим ва чоркунҷаҳои пулодин. дар соли 2023 соли ҷорӣ ҳамагӣ ба маблағи 25 миллион сомонда маҳсулоти тайёр истеҳсол намудем ва ба фурӯш буровардем. саломоти мардум бисёр ба истеҳсоли мо мекардагӣ сим, арматур бисёр зиёд аст. ба ғайр аз ҷумҳурии Тоҷикистон мо ба кишварҳои дигар кишварҳо содирот менамоем. ба ҷумҳурии Ӯзбекистон, Қазоқистон, Афғонистон содирот мешавад. ҷамъияти дорои маҳсулоташ маҳдуди оҳангудозии Тоҷикистон ба хотири татбиқи ҳадафи чоруми миллӣ, суръат бахшидани индустрикунонии кишвар, ташкили истеҳсоли маҳсулоти босифати ватанӣ ва содироти он ба хориҷа, ташкили ҷойҳои нави корӣ, ҷалби бештари сармояи хориҷӣ ҷиҳати сохтани корхонаҳои муосири саноатӣ, баланд бардоштани сатҳи некуаҳволии мардум соли 2019 таъсис ёфтааст. иқтидори истеҳсолии корхона дар як сол 60 000 тонна арматур ва ноқилаҳо бо сифати баланд аст. барои идоракунии дастгоҳҳо ва технологияи муосир, инчунин барои бастабандии маҳсулоти истеҳсолшуда 150 мутахассисон ба кори доимӣ ҷалб карда шуданд. дар ҳолати хуби санитарӣ нигоҳ доштани маркази ноҳия, баровардани партовҳои сахти маишӣ аз маркази шаҳракҳои Сомониён ва Мирзо Турсунзода, ободонӣ ва кабудизоркунӣ, хизматрасониҳо ба мардум ва ғайра ба уҳдаи корхонаи воҳиди давлатии фаръии хоҷагии манзилию коммуналии ноҳия Рӯдакӣ мебошад. дар ҳафти наворгирии барномаи меъмор ҷараёни корҳои ободонию созандагӣ, шинонидани гулҳои мавсимӣ ба чашм расид. ҳама рӯза пагоҳи об пошидани равҳо, об додани гулҳо, нигоҳубин кардани дарахтони сояафкан, нарм кардани бехи онҳо. умуман ободии ҳамин марказ дар уҳдаи мо мебошад. дар корхона ҳамагӣ ҳоло 61 нафар кору фаъолият мекунанд. аз ҳисоби техникао бошад 10 нафар техникаи коммуналӣ дорем, аз ҳамин 7 нафараш коршоя мебошад ки ҳамарӯза ба кор омода мебошанд. мо пурра омодаем аз рӯи нақша чорабиниҳо, захираи қум, намак, маводҳои зидди лағжиш, либоси гарм, хӯроки гарм, коргарон, сӯзишворӣ пурра таъмин аст. нақша чорабиниҳо карда истодаем ки бахшида ба 35 солагӣ баъзе дигаргуниҳо дар ҳамин соҳа ворид намоянд. дар бештари ноҳияҳо набудани ҷойи пардохгоҳи ба замони имрӯза мувофиқ мушоҳида мешавад. дар ноҳияи Рӯдакӣ барои ҳал намудани ин мушкилӣ чӣ тадбирҳое андешида шудааст? дар 9 моҳи сипаришудаи соли ҷорӣ аз тарафи корхона як қатор корҳои ободонӣ дар ноҳия гузаронида шуд. корҳои тозагии санитарӣ қариб дар як рӯз ба миқдори 80 метри кубӣ партов бароварда мешавад ки ин аз маркази ноҳия ва шаҳраки Мирзо Турсунзода мебошад. инчунин дар баробари ин як қатор корҳои ободонӣ, кабудизоркунӣ гузаронида шуд. хеле ки мебинед дар маркази ноҳия қариб 35 000 гулҳои мавсимӣ орӯишӣ шинонида шуд. дар боғи фарҳангӣ қариб 45 000 беғ гулҳои мавсимӣ шинонида шуда, 1 гектар тухмии газон корида шуд. корхонаи воҳиди давлатии фаръии хоҷагии манзилию коммуналии ноҳияи Рӯдакӣ нақша дорад ки дар фасли тирамоҳи соли 2023 як қатор гулҳои мавсимии зимистон ва тухми гули лола шинонад, ки дар озмуни ҷумҳуриявии сайри гули лола иштирок намояд. ҳамин гуна хулоса метавон кард ки пешравиҳои назаррас дар соҳаҳои мухталифи ноҳияи Рӯдакӣ дида мешавад. албатта ислоҳи камудиҳои ҷойдошта боз ҳам барои беҳтар гаштани вазъ ва таъмини шароити устувори зиндагии мардум мусоидат хоҳад кард. воқеан дар баробари сохтору ташкилотҳои давлатию хусусӣ вазифаи ҳар як нафар аст ки барои гулгулшукуфоии ҳар як минтақаи Тоҷикистони азиз саҳми хешро гузорад.